ноҳияи Ховалинг дар доираи вусъати тадбирҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо қоматафрохтани иншоотҳои наву таъйиноташон гуногун ва аз навсозии боғу гулгаштҳо хеле ободу зебо гардидааст. Дар идомаи чунин корҳои созандагӣ бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ як қатори иншоотҳои нав сохта ба истифода дода шуданд. Ҷамоати деҳоти лоҳутии ноҳияи Ховалинг рӯз то рӯз симои худро дигар намуда истодааст. Дар ин ҷамоат 13 адад муассисаҳои таълимӣ кору фаъолият намуда зиёда аз 2700 нафар хонанда дар ин муассисаҳои таълимӣ таҳсил менамоянд. Имрӯзҳо дар ҳамаи муассисаҳои таълимии ҷамоат таъмир барои соли нави хониш рафта истодааст ки омӯзгорону роҳбарияти ин муассисаҳои таълимӣ мақсад доранд соли нави хонишро бо як тайёрии ҷиддӣ оғоз намоянд. дар деҳаи хонақоҳи поинии ҷамоати деҳоти лоҳутии ноҳияи Ховалинг як муассисаи таълимӣ фаъолият мекунад ки на он қадар ба талабот ҷавобгӯ аст. Бинобар ин бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар ин деҳа сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 идома дорад. Бино аз 2 ошёна иборат буда дорои 10 синфхона мебошад ва барои 400 нафар хонанда сохта шуда истодааст. Сохтмони бинои мазкурро дирексияи сохтмонии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ба зимма гирифта мақсад доранд ки биноро то вақти муайяншуда ва бо сифати ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ сохта ба истифода диҳанд. муассисаи мо дар ҳолати садамавӣ қарор дошт. бинои якум ва онро бо ёрию дастгирии соҳибкорон ҳукумати ноҳия таъмир карданд ва рост гап биное ки имрӯз шумо мебинед, мо ин биноро ба шарафи истиқлолият, ваҳдат, сулҳ ва аз ҳама бештар сиёсати хиратмандона ва маорифпарваронаи асосгори сулҳ ва ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебинем. имрӯз як чизи хаёл ба ҳақиқат табдил ёфт, яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки ваҳдат, сулҳ, дӯстӣ моро боз ба қуллаҳои баланд мерасонад ва имрӯз агар ин бино ба истифода дода шавад, мушкилоти муассисаи мо ҳал мегардад ва мо аз бинои садамавӣ ки дар он ҷо дар ҳолати садамавӣ даст медиҳем мебароем. бо тамоми шароитош мо дар ин ҷо кор мекунем ва албатта он қадар ғамхорӣ ва он қадар дилсӯзие ки соҳибкорон, ҳукумати ноҳия ва махсусан президенти кишвар нисбати соҳаи маориф мекунад, ин моро боз ҳам вазифадор мекунад ки ба таълиму тарбия бештар машғул шавем ва сазовори боварии мардум гардем, сазовори боварии ҳукумати ноҳия ва ҷумҳурӣ гардем. соҳаи тандурустӣ низ дар ҷамоати деҳоти лоҳутии ноҳияи Ховалинг рӯз то рӯз рушд карда истодааст. имрӯз дар ҷамоат як беморхонаи минтақавӣ, 7 марказҳои саломатӣ ва 3 бунгоҳи тиббӣ фаъолият мекунад ки дар онҳо 68 нафар мутахассисони соҳибтаҷриба кору фаъолият менамоянд. беморхонаи минтақавии рақами 3-и ҷамоати деҳоти мазкур аз соли 2019 инҷониб дар бинои нав воқеъ дар паҳлӯи бинои ҷамоат фаъолият менамояд ки дорои 3 шуъба буда ҳамарӯза ба сокинони ин ҷамоат хизматрасонии тиббӣ мерасонанд. дар суҳбат бо сардухтури беморхона маълум гардид ки беморон аз тамоми ҷамоату деҳаҳои ноҳия ба ин беморхона муроҷиат намуда аз хизматрасонии тиббӣ баҳравар мегарданд. дастгоҳу таҷҳизотҳои беморхона ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ буда дар рӯзҳои наздик бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва соҳибкорони саховатпешаи ин ҷамоат боз якчанд дастгоҳу таҷҳизоти наву замонавӣ ба онҳо дастрас мегардад. беморхонаи мо аз соли 2019 то ин ҷониб ба зиёда аз 14 000 аҳолии ҷамоат хизматрасонии тиббии босифат расонида истодааст. дар беморхонаи мо 3 та шуъба фаъолият мекунад: шуъбаи амрози дохила, шуъбаи ёрии таъҷилӣ, шуъбаи зоишгоҳ ва ҳамчунин ҳуҷраи озмоишгоҳ ва ҳуҷраи дандонпизишк ки ба мардум хизмат расонии тиббии босифат мерасонад. шуъбаи зоишгоҳ дорои таҷҳизоти тиббии муосир мебошад ки барои муроҷиаткунандагони шаҳраку деҳот хизматрасонии хуби тиббӣ расонида мешавад. дар оянда ният дорем хизматрасонии хуби тиббӣ барои аҳолӣ, сари вақт расонидани кӯмаки тиббӣ ва инчунин барои пешгирии бемориҳои сироятӣ дар беморхона таҷҳизотҳои нави муосир таъмин намоем. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. дар соҳаи тандурустӣ қадар дастгириҳо мекунем, қадар беморхонаи замонавӣ ба мо сохта додаанд. аз нӯми аҳолӣ ва аз нӯми ҳамаи аҳолии ҷамоат миннатдории худро мерасонам ва кӯшиш менамоем ки фаъолияти кории худро хубтару беҳтар намоем.
در مرکز جماعت سخی دوزندگی واقع است که طول 6 سال می‌شود کار و فعالیت می‌نماید. در سخی دوزندگی جماعت دیهاتی لوتی نویا زیاده از 20 نفر زنان و بانوان کار و فعالیت نموده یک چند نمود لباس‌ها را آماده می‌نمایند. امروزها در سخ لباس‌های مکتبی را آماده نموده بانوان به دوختن لباس‌های حربی مشغولند. زنان و بانوانی که در این سخ کار و فعالیت می‌نمایند با معاش سری وقتی تامینند. در سخ دوزندگی لباس عروسی و دامادی نیز آماده می‌نمایند که با آنها از تمام جماعت و دیه‌های نویا فرمایش می‌دهند. همه شرایط در این سخ تامین بوده آنها با لیسه کسبی تکنیکی همکاری دارند و متخصصان را از این مؤسسه به کار جلب می‌نمایند. دستگاه و تجهیزات این سخ دوزندگی از خارج کشور دسترس کرده می‌شود. رهبریت سخ دوزندگی اقدام گرفته است که با زیاد شدن توجه به محصولات آماده شده صف کارگران را زیاد نماید و به این وسیله باز چندین زن خونشین با جای کاری دائمی و معاش خوب تامین گردند. ما میناداری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانیم که برای ما جوان دختران چنین کارگاه ساخته است و ما در اینجا کار و فعالیت میکنیم. ما همچنین در اینجا در لیسه کسبی تکنیکی هم میخونیم و هم کار میکنیم. ما الکی سر و لباس همین مکتبی را دوخته تمام کردیم و حالا باشد لباسای حربی دوخته ایستادیم. در دهه خانک‌های پایین جماعت دیهاتی لوتی روی بین دهه را با دستگیری صاحبکاران و ساکنان محلی در مسافه 7 کیلومتر سنگفرش نمودند که این به رفت‌های ساکنان در روزهای بارانی مساعدت می‌کند. ساکنان و صاحبکاران جماعت دیهاتی لوتی نویای خوالینگ مقصد دارند که روز تا روز سیمای مرکز جماعت و محل‌ها را باز هم آباد و زیبا نموده در پیشرفت وطن عزیزمان سهمگزار باشند. شریف جان سفرزاده، عزیزالله سعید برای برنامه اخبار از نویای خوالینگ.